салом дӯстон, шаби гузашта дар олами футболи Аврупо чанд бозии ҷолиби диққат баргузор шуданд. Мухлисони футбол аз тамошои бозии дастҳои дӯстдоштаи худ ҳаловат мебурданд. Дар Албиони Туманпеш бозиҳои даври 28-ум баргузор шуданд. Яке аз дурӯҳои ҷолиб бозии дастҳои Ливерпул ва Вест Хэм буд. Биёед дар бораи бозиҳои асосӣ истода мегузарем, аммо қаблан фурсат доред ба ин видео лайк монда ба канал обуна шавед. Дӯстон, дар ин рӯзҳои истироҳатӣ моро дар топ 5 чемпионатҳои Аврупо бозиҳои ҷолиби диданӣ интизор аст. Барселона кӯшиш мекунад дар меҳмонӣ Элчеро мағлуб созад. Дар Неапол барои мавқеи якум рақобати шадид мегузарад. Бозии марказии нафта дар Англия байни ду дастаи Манчестерӣ хоҳад гузашт. Шаҳриён набояд хол аз даст диҳанд, зеро Ливерпул аз қафо нафас кашида истодааст. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дастаи шаҳри Лондон дар мавсими ҷорӣ аллакай як маротиба Ливерпулро шикаст дода буд. Вест Хэм дар марҳилаи якуми чемпионат бо ҳисоби 3-2 мерсайдиҳоро мағлуб кард. Ин бозӣ хеле муҳим буд. Гап сари он меравад, ки Ливерпул ягона таъқибкунандаи дастаи Манчестер Сити аст. Бозӣ хеле кушод ҷараён гирифт. Ҳардуи даста имкониятҳои голзанӣ меҷустанд. Вест Хэм ҳатто ба задани гол наздиктар буд, ва аммо голро маҳз шогирдони клуб заданд. Аз партофти Трент Александр-Арнолд ҳамлагари ин тим Садио Мане дар дақиқаи 27 бозӣ ҳисоби рақобатро кушод. Тавре маълум шуд ин ягона гол дар бозии мазкур буд. Трент Александр-Арнолд дар мавсими ҷорӣ 16 ассист дорад, ки ин беҳтарин натиҷа дар карьерааш аст. Қаблан ӯ дар як мавсим 15 ассист карда буд. Дар соли 2022 Ливерпул ношикаст аст. Ин 15-умин бозӣ мебошад, ки мерсайдиҳо мағлуб намешаванд. Дастаи Лестер ғалабаи дуюмро пайопай ба даст овард. Ин навбат бо ягона голи задаи Харви Барнс шогирдони Брендан Роҷерс бар Лидс дастболо шуданд. Ҷесси Марш дар Премер Лигаи Англия дебюти нобарор дошт. Челси дар сафар дастаи Бёрнлиро голборон кард. Лондониҳо ба дарозаи дастаи Шон Дайч 4 голи беҷавоб равон намуданд. Ду дастаи ҳуҷумкори Бундеслига Бавария ва Байер ба майдони набард ворид шуданд. Ливеркузен тавонист машинаи мюнхениҳоро боз дорад. Гарчанде дар ин бозӣ ғалаба насиби ягоне аз дастон нашуда бошадам, клубҳо якголӣ ба дарозаи ҳам равон карданд. Дар Испания дастаи Реал Мадрид бар зидди Реал Соседад майдондорӣ кард. Ин бе шакку шуба бозии марказӣ буд. Аввалин шуда соседадиҳо бо шарофати Оярсабал ба пеш баромаданд. Аз сафи мадридиҳо дар нимаи якум шогирди устод Модрич ва Камавинга бо зарбаҳои қавитарин ду голро заданд. Ду голи дигар дар нимаи дуввум зада шуданд. Бензима ва аз пеналти ва пасон Асенсио гол зад. Мадридиҳо бо ҳисоби 4-1 ғолиб шуданд. Бензима дар чемпионат голи 20-умашро ба сама расонд. Дар Фаронса Месси ва ҳамдастагонаш бо сархам шуданд. Парижиҳо бар муқобили Ницца рақобат карданд. Ягона голи ин дидор дар даҳаи охир зада шуд ва онро бозингари Ницца Делор ба ҳадаф расонд. Имрӯз барои мо шумо як хабари хеле муҳим расид. Собиқ футболбози дастаҳои Реал ва Милан Кларенс Зедорф дини исломро қабул кард. Дар ин бора худи футболбоз хабар дод. Ба ҳамаи онҳое, ки паёмакҳои табрикотиро ба ман фиристодед, изҳори миннатдориамро баён мекунам. Ман хеле хурсандам, ки ба бародарон ва хоҳарони мусалмон дар сартосари олам пайваст шудам. Хурсандтар аз ҳама ман аз онам, ки акнун бо зани меҳрубонам Софӣ як дин дорем. Маъз ӯ ба ман кӯмак кард, то ба ин дини зебо сарфам равам. Зедорфи 45 сола. Дар олами варзиш кам нестанд нафароне, ки дини ҳақро қабул карданд. Машҳуртаринҳо дар як дам ба хотири мо меоянд. Фикр дорам ҳамаи шумо дарҳол дар бораи Муҳаммад Али андеша кардед. Ба назарам беҳтарин фурсати фарор аст, ки ба хотири он футболбозонеро биёрем, ки дини исломро қабул карданд. Метавонем аз Франк Рибери оғоз кунем. Собиқ нимҳоятгари дастаи Бавария ва мунтахаби Фаронса соли 2006 мусалмон шуд. Сабаб хеле сода, вале хеле зебо буд. Гап сари ишқу муҳаббат меравад. Рибери ба духтаре аз кишвари Алҷазоир ошиқ шуд. Ягона роҳи ба висоли муҳаббати худ расидан барои Рибери қабул кардани дини дӯстдоштааш буд. Рибери ба ин қарор омад ва акнун бо занаш соҳиби чанд фарзанди зебоянд. Як бозингари машҳури дигар Терри Анри аст. Ин футболбози фаронсавиам соли 2006 дини исломро қабул кард. Савобро худи ӯ дар он арзёбӣ кард, ки ҳамдастагонаш дар мунтахаби Фаронса Рибери ва Аню Бедал бо ӯ суҳбатҳои самимӣ мекарданд ва дар натиҷаи ин ӯ ба қароре омад, ки динашро иваз кунад. Як бозингари дигаре, ки мусалмон шуданро худаш интихоб кард, ин Эрик Абидал мебошад. ӯ соли 2003 ба чунин қарор омад. Дар Барселона ба ҳангоми моҳи шарифи Рамазон барои Абидал реҷаи махсуси хӯрокхӯриро омода кард.
карданд то ӯ тавонад рӯза бигирад. Ҳамлагари машҳури фаронсавӣ Нико Анелка соли 2004 ба хулосае омад ки ба ҷомеаи мусулмонон ҳамроҳ шавад. ӯ худаш ишора карда буд ки қисми бештари дӯстонаш аз кишвари Алҷазоир буданд ки дар наздикиҳои шаҳри Париж бо ӯ зиндагӣ мекарданд. Ин равобити дӯстӣ ва бародарӣ бо дӯстони алҷазоирӣ ба он овард ки Анелка дини исломро қабул кунад. мо инҷо танҳо машҳуртаринҳоро овардем. боз чандин нафарони дигаре ҳастанд ки ба пуррагии худро таслими офаридгор намуданд. Роман Абрамович агарчи Челсиро ба фурӯш бароварда бошад, аммо аз футбол дур шуданӣ нест. Дар бораи сармоядори Русия хабари пайдо шуд, ки метавонад ҷомеаи футболиро дар тааллука андозад. Гап сари он меравад, ки сармоядори рус мақсади ташкил намудани Лигаи континенталии футболро дорад. Абрамович нақша дорад, ки як мусобиқаи ҷолиби диққатро барои бархе аз кишварҳо ташкил намояд. Агар дар Аврупо ҳама Лигаи чемпионҳоро тамошо кунанд, дар ин тараф ҳама мусобиқаи футболии Абрамовичро хоҳанд дид. Гап сари кишварҳои Русия, Хитой, Сербия, Изроил, Булғористон ва дигар кишварҳо меравад. Дар мусобиқа бояд клубҳои беҳтарин кишварҳои номбурда иштирок варзанд. аз номи ин мамлакатҳо метавон пайд буд, ки дар мусобиқаи клубҳо аз давлатҳои дӯсту бародар ба Русия ширкат хоҳанд кард. Ба Роман фаҳмондан дар кор, ки Тоҷикистони мо ҳам шарики стратегии Русия ба ҳисоб меравад. Бигзор акс аз кишвари мо ҳам клубҳои беҳтарин иштирокчии мусобиқа шаванд. Дигарон агар натавонанд, ҳадди ақал Истиқлол метавонад ку каме мубориза барад. Бо дастаҳои Болгария, Изроил ва чанд кишвари дигар дастаи мо имкони нишон додани рақобати арзандаро дорад. Сарчашмаҳои зиёд ин хабарро то ҳол тасдиқ накарданд. Танҳо дар чанд пойгоҳи хабарӣ ин овозҳо пайдо шуданд, ки метавонанд асоси воқеӣ дошта бошанд. Абрамович аз соли 2003 то ин ҷониб дар дохили футбол аст. Акнун ки ӯро маҷбуран аз футболи бузурги аврупоӣ дур карданиянд, пас ӯ як империяи худро дар футбол ташкил карда ҳаловати худро идома медиҳад. Ба мин дӯстон, бори дарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.